30 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод бинои маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти мазкур аз се ошёна иборат буда, дорои 8 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ, меҳмонхона ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нав 14 мутахассис дар ҳуҷраҳои барҳаво ва муҷаҳҳаз кору фаъолият намуда, ба аҳолӣ хизмат мерасонанд. Корҳои сохтмонӣ дар бинои марказ соли 2023 оғоз гардида, аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Усмонсохтмон бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза бунёд гардидааст. Кормандон ва мутахассисони маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар ноҳияи Файзобод аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои фароҳам овардани шароити арзандаи корӣ изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. Хушбахтона, имрӯз дар ноҳияи Файзобод бо иштироки Пешвои муаззами миллат маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ, ки бинои мо аз се ошёна иборат мебошад, барои пешбурди кор ва фаъолияти кормандон, ки ин шароит муҳайё набуд, имрӯз шароити мусоид барои кормандон барои пешбурди ҳам самти бойторӣ, ҳам самти фитосанитарӣ, карантин тухмӣ шароити хуб барҳам оварда шуд. Мо, кормандони соҳа, барои чунин шароити фарҳам оварда ба Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошем. Бунёди бинои муосири хизматрасонӣ ва ташкили озмоишгоҳи замонавӣ имконият фароҳам месозад, ки таъмини бехатарии озуқаворӣ, пешгирӣ аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ ва ҳифзи солимии ҷомеа таъмин гардад. Боиси сарфарозист, ки бо қадами мубораки Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз бинои асосӣ маркази таъминоти бехатари озуқаворӣ дар ноҳияи Файзобод ифтитоҳ карда шуд. Иншооти мазкур бисёр замонавӣ буда, фаъолияти ҳамарӯзаи кормандон ва мутахассисони соҳаро боз ҳам беҳтар менамояд. Мо, кормандони соҳа, аз ифтитоҳи иншооти тозабунёд хеле ҳам шод гардида, ҷавобан баҳри солимии ҷомеа саҳми арзанда мегузорем. Фаъолияти ҳамарӯзаи мутахассисони марказ дар чор самт: фитосанитарӣ, қонунгузорӣ, бойторӣ ва карантин равона гардидааст. Дар озмоишгоҳ тамоми маҳсулоти хӯрока санҷида мешавад. Ба мисоли гӯшт, мо гӯштро ба тамоми касалиҳои сироятӣ месанҷем. Дар таркиби гӯшт ягон нишонаи беморӣ дошта бошад, онро мо иҷозат намедиҳем барои фурӯхтан. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити кор дар маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ таваҷҷӯҳи масъулинро ба таъмини амнияти озуқаворӣ, назорати доимӣ ва бехатарии маҳсулоти истеъмолӣ, ки шарти муҳими солимии мардум ба ҳисоб меравад, ҷалб намуда, барои беҳтар ба роҳ мондани фаъолият дар оянда ба мутахассисони соҳа маслиҳатҳои судманд доданд. Иншооти навбунёд дар доираи омодагӣ ба истиқболи ҷашни пурифтихори миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, баҳри таъмини бехатарии озуқаворӣ, ҳифзи солимии ҷомеа ва фароҳам овардани шароити арзандаи корӣ ба кормандони соҳа бунёд гардидааст. Саҳни идораи маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар ноҳияи Файзобод бо гулу буттаҳои гуногуни мавсимӣ зебову сабзкорӣ шудааст.